13 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар пойтахти мамлакат бинои наву замонавии муассисаи давлатии телевизиони Сафинаро, ки бо тарҳ ва шакли зебо бунёд гардидааст, мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Сарвари давлат бо шароиту имконоти бинои нав шинос шуда, ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд доданд. Иттилоъ дода шуд, ки сохтмони иншоот моҳи июли соли гузашта оғоз гардида, корҳои сохтмонӣ қабл аз ҳама бо дар назардошти талаботи соҳавӣ бо ҷалби 200 нафар сохтмончӣ анҷом дода шудааст. Намои берунаи иншооти нав бо тарҳ ва шакли муосиру замонавӣ бунёд ва рангу оро ёфта, бинои асосӣ аз 5 ошёна бо таххона, инчунин ду бинои алоҳидаи дигари бо ҳам пайваст дар масоҳати беш аз 8600 метри мураббаъ иборат аст. Бинои дуюм аз 3 ошёна бо таххона ва бинои сеюм аз 2 ошёна бо дар назардошти таваққуфгоҳ барои нақлиёти хизматӣ бунёд гардидааст. Дар бинои нави муассиса 8 студияи муҷаҳҳазу барҳаво, ки барои сабти барномаҳои гуногуни телевизионӣ, оростани мусоҳиба ва доир намудани пахшҳои мустақим пешбинӣ гардиданд, бунёд ёфтааст. Аз ҷумла студияҳои алоҳида барои барномаҳои иттилоотӣ, таҳлилӣ ва барномаи «Субҳбахайр Тоҷикистон» ташкил гардида, ороиши саҳна бо диду нигоҳи тоза ва мутобиқ ба барномаҳо анҷом дода шудааст. Алалхусус барои пахши мустақими барномаи иттилоотӣ таҳлилӣ «Навид», ки ҳамарӯза 6 нашр бо забонҳои тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ ба эфир мебарояд, имконоти зарурӣ фароҳам гардидааст. Ҳамзамон дар студияҳои мазкур таҷҳизоти наву замонавии наворбардорӣ, дастгоҳҳои марказии идоракунӣ ҷараёни сабти навор ва овоз харидорӣ ва васл шудааст. Дар ин баробар дигар барномаҳои телевизион низ минбаъд дар студияҳои барҳаво ва муҷаҳҳаз сабту пешниҳоди тамошобинон карда мешавад. Ҳамчунин дар саҳни бинои муассиса барои сабти мавсимии барномаҳо майдони махсус бунёд карда шудааст. Зимни боздид иттилоъ дода шуд, ки зарфияти дигари бинои нав дар он аст, ки дар ин ҷо студияи алоҳидаи виртуалӣ бунёд ва бо дастгоҳҳои муосир муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Камераҳои ин студия ба таври фосилавӣ идора гардида, технологияи нав имконият медиҳад, ки мувофиқи талаботи барнома дар реҷаи воқеии вақт саҳнаву ороиши он иваз карда шавад. Дастгоҳҳои студияи виртуалӣ, ки бори нахуст аст дар мамлакат истифода мегардад, аз ширкатҳои маъруфи амрикоӣ хариdoриву насб гардида, барои таҳияи барномаҳои ҷолиб ва мувофиқ ба талаботи тамошобини имрӯз мусоидат хоҳад кард. Ин шеваи корбарӣ дар маъруфтарин шабакаҳои телевизионӣ васеъ истифода мегардад. Дар ин баробар муассиса барои сабти номераҳои консертӣ ва муаррифии ҳунару истеъдоди санъаткорон студияи алоҳидаи барҳаво бо тамоми имконот аз қабили дастгоҳҳои муосири сабт, дастгоҳҳои равшанидиҳӣ ва саҳнаҳои зебову мунаққаш дорад. Бояд қайд намуд, ки аксари дастгоҳҳои сабти барномаҳои студиявӣ, таҷҳизоти равшанидиҳии онҳо ва дигар воситаҳои техникӣ, ки барои таҳияву омодакунии барномаҳо лозим аст, аз ширкатҳои маъруфи дунё харидорӣ гардидаанд. Бунёди бинои нав имконият фароҳам овард, ки барои ҳар барнома дар алоҳидагӣ бо диду нигоҳи тоза саҳнаву макони сабт омода карда шавад. Ба Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар баробари студияҳои замонавиву барҳаво ва дастгоҳҳои пуриқтидори соҳавӣ дар иншооти нав ҳамчунин шароити мусоид бо бунёд гардидани ҳуҷраҳои корӣ фароҳам оварда шудааст. Дар маҷмӯъ бинои нав дорои 63 ҳуҷраи барҳавои корӣ буда, дар онҳо барои фаъолияти рӯзноманигорон, муҳаррирон, танзимгарон ва ҳайати техникӣ шароити зарурӣ фароҳам аст. Тамоми ҳуҷраҳои корӣ бо дастгоҳҳои зарурӣ муҷаҳҳаз буда, ҳамчунин бахши банду баст ва танзими барномаҳои муассиса бо компютерҳои пуриқтидор таъмин гардидаанд. Ҳар як идора дар алоҳидагӣ дорои танзимгоҳ ва ҳуҷраи сабти овоз буда, дохили онҳо барои сабти овоз ва танзими барномаҳо муҷаҳҳаз гардонида шудаанд. Тарҳ ва намои берунаву дохили бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Сафина бо диду нигоҳи тоза ва дизайни замонавӣ бунёду оро ёфтааст. Аз ҷумла иншоот дорои роҳравҳои барҳавову зебо буда, дар дохили он лифт ҳам насб гардидааст. Бино дорои китобхона бо маҳзани бои китобӣ буда, барои мутолиа дар он адабиёти бадеиву соҳавӣ дастрас аст. Ҳамчунин иншоот бо толори маҷлисӣ бо 100 ҷойнишаст ва ошхонаи барҳаво таъмин буда, ҳуҷраи алоҳидаи наттоқон ва ҳуҷраи пардозгарӣ ташкил гардидааст ва иншоот бо системаи шаҳрии гармидиҳӣ пайваст мебошад. Аз он ки варзиш дар баробари омили ҳифзи солимӣ буданаш ҳамчунин василаи зебоӣ ҳам ҳаст, дар бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Сафина толори варзишӣ бо тамоми дастгоҳҳои муосири машқу тамрин ташкил гардидааст. Дар вақтҳои холигӣ кормандон имконият доранд, ки ба хотири пешбурди тарзи ҳаёти солим аз толори мазкур истифода баранд. Ҳамчунин бо қомат афрохтани бинои нав маъмурияти муассисаи давлатии телевизиони Сафина ҳадаф доранд, ки дар оянда шабакаи радиоии Сафинаро ифтитоҳ намуда, барои шунавандагон низ барномаҳои ҷолиб ва хабару гузоришҳои дақиқу саривақтӣ пешниҳод намоянд. Қобил ба тазаккур аст, ки муассисаи давлатии телевизиони Сафина бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон 22 августи соли 2005 ташкил гардида, 3 сентябри ҳамон сол бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамчун аввалин шабакаи телевизионии даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон ба фаъолият оғоз намуд. Ифтитоҳи муассисаи давлатии телевизиони Сафина қадами муҳим барои пур намудани фазои иттилоотии кишвар бо буд ва ин шабака тавонист дар муддати кӯтоҳ бо дастур ва раҳнамоиҳои бевоситаи сарвари давлат муваффақ гардида, доираи тамошобинони худро ҳам дар дохил ва ҳам дар хориҷ васеъ намояд. Бо дастгирии бевоситаи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ, бунёду ба истифода додани бинои нави муассиса бо беҳтарину муосиртарин шароит намунаи барҷастаи таваҷҷӯҳу ғамхории роҳбарияти олии сиёсии мамлакат нисбат ба соҳа буда, тӯҳфаи арзандаву бебаҳо барои сокинони мамлакат, аз ҷумла барои кормандони муассиса ба ҳисоб меравад. Бо истифода аз шиша ва дигар маҳсулоти баландсифати сабуки сохтмонӣ орову зебо додани бино ҷолибу диққатҷалбкунанда буда, дар саҳни ҳавлии муассиса фаввораҳои зебо ҷойгир мебошад. Хусусан шомгоҳон иншооти мазкур зебу зинати дигар дорад, зеро ҳудуди он ба пуррагӣ чароғон гардида, тарҳи зебои он муосиру замонавӣ мебошад. Ифтитоҳи бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Сафина саҳми соҳибкорони ватанӣ буда, натиҷаи амалишавии нақшачорабиниҳо бахшида ба 35-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Сафина аз ҷониби ширкати ватанӣ ТГМ бунёд гардида, ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина тӯҳфа карда шуд. Бинои мазкур аз ҷониби ширкати ҷамъияти савомӣ кушодаи ТГМ бунёд гардидааст. Корҳои сохтмонии иншооти мазкурро бо истифодаи зиёда аз 95% маҳсулотҳои сохтмони истеҳсоли корхонаҳои ватанӣ ба анҷом расонида шудааст. Сохтмони иншооти мазкур дар давоми 1,5 сол бо ҷалби зиёда аз 200 нафар мутахассисони ватанӣ ба анҷом расидааст. Муассиса бо назардошти талаботи соҳаи телевизион бунёд гардида ва ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина тақдим карда шуд. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид масъулин ва кормандони муассисаро вазифадор намуданд, ки имконоти мазкурро барои таҳияи барномаҳои ҷолибу диданӣ, омодакунии кадрҳои баландтахассусу ҷавобгӯ ба талаботҳои байналмилалӣ, расонидани хабару гузоришҳои дақиқу саривақтӣ ва сабту пешниҳоди мусоҳибаву гузоришҳо дар мавзӯъҳои рӯз ҳамаҷонибаву самаранок истифода бурда, барои таблиғу муаррифии фарҳангу санъати асили миллӣ ва баланд бардоштани завқу салиқаи тамошобинон ҳамаҷониба саъю кӯшиш намоянд. Бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Сафина воқеан ҳам беназир аст. Бо тарҳи хосу модерн ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта ба истифода дода шуд. Ҳуҷраҳои зебову барҳавои корӣ ва техникаи дараҷаи олӣ мо кормандонро водор мекунад, ки минбаъд фаъолиятамонро даҳчанд пурзур намоем. Барои ин қадар ғамхориҳо, кӯмакҳо ва дастгириҳои беандоза миннатдории кулли кормандони муассисаи давлатии телевизиони Сафинаро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. Биное ки алҳол мо корро шурӯъ мекунем, куллан аз сифати сохтмон ҳам фарқ мекунад, аз сифати ороишҳои саҳна ҳам фарқ мекунад ва акнун ба боварии том гуфта метавонем, ки гурӯҳи фаъоли эҷодии муассисаи давлатии телевизиони Сафина дар ин бинои навсохт, дар ин бинои замонавӣ, албатта бо як қувваи тоза, бо як нерӯи тоза, бо як рӯҳияи болида, як рӯҳияи эҷодӣ ҳатман барномаҳое ки албатта барои бинандаи мо лозиму заруриву даркорӣ аст, барои ҷомеа лозиму заруриву даркорӣ аст, роҳандозӣ месозанд ва ҳамон шарту шароитҳое ки воқеан дар дараҷаи аъло дар ин сохтмон дида мешавад, аз он истифода мебаранд. Ифтитоҳ гардидани бинои хуштарҳу замонавии муассисаи давлатии телевизиони Сафина, ки воқеан ҷавобгӯи тамоми талаботҳои соҳавист, шарту шароити кору фаъолиятро боз ҳам мусоид ва замонавӣ намуд. Барои чунин таваҷҷӯҳ ва ғамхориву меҳрубонӣ ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори миннатдорӣ намуда, ваъда медиҳем, ки чунин имконоти фароҳам овардашударо барои баланд бардоштани сифати кору фаъолият, омодасозии барномаҳои ҷолибтар ва расонидани хабару гузоришҳои дақиқ ва саривақтӣ истифода хоҳем кард. Арзи сипосу миннатдории худро қабл аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бунёди чунин як шароити мусоиди кору фаъолият дар бинои нави муассисаи давлатии телевизиони Сафина расониданиам. Бояд бигӯем, ки созандагони ин шабакаи телевизионӣ аз оғоз таҳти раҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амал карда тавонистанд ҷиҳати ташаккули телевизиони муосир дар Ҷумҳурии Тоҷикистон асос гузоранд ва фаъолияти телевизиони Сафина ҳамчун як шабакаи фарҳангӣ тавонист бобати тавлиди дигар расонаҳои электронии ахбор дар кишвари мо заминаи мусоид фароҳам орад. Сафина меваи соҳибистиқлолии Тоҷикистон аст ва мо раванди дастоварду рушди ин марҳиларо пайваста эҳсосу дарк менамоем. Ва ин бино низ нишона аз он аст, ки роҳбари давлат дар баробари дигар соҳаҳо, яъне рушди телевизиони миллиро дар мади аввал мегузоранд ва барои бунёди воқеан ҳам ба маънои томаш телевизиони муосир изҳори сипосу миннатдорӣ менамоем. Мо, ҷавонони даврони истиқлол, шукргузор аз онем, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои мо рӯзноманигорон фазои хубу мусоидро фароҳам овардааст, то мо баҳри ватану миллати хеш хизмат намоем.